دوستان عزیز سلام علیکم. چند ویدیو چند بعد اینا با یک ویدیو دیگه کردیم بهره شما. اویدی استوگی سوال دادن که چه کنیم استوگی را یاد گیریم. حتی آدمی ما در زنگ زدگی که میگه ما الکتریکی هم میتونم ремонт خیلی که ремонт میسو خودت بیتوای تکنیکا میسو پلیتا و دخوفکا هم خیلی چیزا میکنی ما همیورا نمیفهمم. ана ин мавзӯи мо дар бораи розетка мера фаҳмондани розетка бародаро. ана бо одамиш ҳастае ки мега ма битавай техника асос карда метавонам ана свети хеле чизоро намефаҳмам. бародаро ба саволтон ҷавоб мегардонам нашуд сар мекунем ай розетка фар надорам ин чизое ки мелочай хайна ин мавзӯъ дар бораи розетка мерава. бародаро нигоҳ кунед ҳамин вақте ки розеткаро мекушоен агар хутон яхело умуман ҳунар надора. барои ман чандтаёшда шоҳидам ки як чиза ки як вилкакш меза усто файрод мекуна ки мебия усто 50 сомонша барои як вилкау барои як розетка мегира мерава. чӣ дар кора ҳамин хе расходтон зиёд мешава. бародарҷон ҳамин розеткаро ман чӣ хеле ки дар рӯи ҳамин видеом нишон додистам ана шумо ҳамин як чиза 10 бор бикушоед. допустим як айбозор як розетка бихар як 10 сумда розетка бихар ана амир ятагай дутагай ино ятагам мисол 2 сим пайваст меша дутагашдам мисол 2 сим пайваст меша. ана нигоҳ кунед бо перемичка дора. нигоҳ кунед бародаро вақте ҳам як чиза кушодӣ просто 2 симе ки обичния гир дар свет пайваст набоша ҳамин худ таҷриба ки бичаспонаш бикушоша бичаспон бикушоша мақсад опытта зиёд бика. вақте ки баъд напряжение қатъи вақте ки ток қатъи кор мекунӣ бародарҷон вақт ҳамин светои худмон дай зазивлени бисёр вақт надорем. нигоҳ кунед дай мисол плюс минус як ташаққа бидӣ ҳамун намезанад аммо як индикатор хар кадомаш ток доша боша якум форота минуса пайваст кун. минуса пайваст кардани боши плюса просто ҳамхе залента кун. залента ки штоби дар вақти айни коркунида дар дастат нараса бо ҳар хел махсус насадко буромадаги переходнико ки метавони ҳаму дар ҳаму фазада мисол ток доша боша як тажда адиват кунӣ дим сим қатъи мисол кор кунӣ ба ҳазур мисол безопасни ток назаната. бародарҷон ин чиза хушрӯ қабул кун бисёр таҷриба кунед як чиза 10 боро кушо ҳуйка кушо часпон инам хеле ҳамин ҳаракат ки сахт кана ҳуй кана хеле бисёр кун ва опытат зиёд меша аҳамиятева. баъд ҳамин муҳимаш ҳамин ҳар як чиза аҳамияте. вақте намефаҳми ягон кас просто ҳам хеле бифаҳмоната ту уже опытат зиёд меша. ҳама вақт вақте ки хушрӯ карда бифаҳмонанд и уже метавонӣ ки таҷрибат ба қувват шава. хуб бародаро бисёр гап назанем ҳамин як чира бисёр вақт мисол сахт кана ҳуй кун ҳамин ососа опытат пайдо мешава. свет дошта боша заленташ ки вай дар дастат намераса амбир қатъи ба ҳазур пайвасташ ки оста барои чӣ барои опыт мерава. ин гап видеои ма ҳамин вақте 10 бор ки кушодиу сахт кардиу и уже ба қувват уже мефаҳмӣ ки ҳо чӣ кунем. вақте ки ток дам напряжение дам боша метавонӣ ки мисол ҳамин ҳолат дам ту ба ҳазур ток дам боша зато уже опыт дори ай ҳуйкуниву сахткунира уже ту уже ба қувват шудагӣ метавонӣ ҳамин чиза истифода. фарқ надора бисёр чира любой ҳамин духовка мечтарам ҳичи надора тифайлам ҳичи надора. барои ҳамаи ҳамиёра аки мо дар европаем бародаро шароите нест ки мисол бифаҳмонемтон нест ҳамин системаода мақсад мое ки ҳастем мисол ки нишонтон чи мисол со ана барои вай ҳама чизо иҷа бо дигар хелан. барои вай чӣ хеле ки дам ба дам дар ватан видеотон мекардам у чизо буд ки нишонтон медодам. хуб бародаро савол боша нависен. раҳмат. канали мо 550